Ассалому алейкум, духтаро, рӯзи ҳаматон бахайр бошад. имрӯз ман бо упаковка кадосиям склади Валбрес бор отправка кардам ба. Мехостам ки дар видеои имрӯзе аз як чанд пилуси Валбрес барои шумо гуфта гузарам. Рӯз аз рӯз хеле тарафҳои пилусаш бисёр аст, духтаро. Шумо метавонед ки бизнеси худатонро сар кунед бо пули кам, бо агар ки барои бор хирдан пулатон набошад, духтаро, ман ҳозир як чанд таварое нишон медиҳам. Ҳамаи хонаҳонда ҳаст, духтаро. Ин умуман видео асосан ба он одамое ки дар Тоҷикистон ҳастанд, аз Тоҷикистон истода зиндагӣ мекунанд ва рӯзҳои наздик хеле ки пункт види чиш кушода шуд, насиб иншоалло скаладам кушода мешад. Шумо метавонед ки бо Валбрес бизнеси худатонро сар кунед. духтаракои азиз, рӯзҳои наздик боз як потоки курсама сад метиҳам. Марҳамат, номнавис кунед. Фақат дута ҷои холӣ мондагӣ, 5 нафар уже номнавис кардагӣ. Одаме бисёр намекунам ки успед карда наметавонам барои ҳама. Ин видео асосан ба нафарое ки аз Тоҷикистон истода кори худашонро сар мекунанд тааллуқ дорад. духтаракои азиз, чхеле ки дар рӯи экран дидосед, ин маҳсулот дар ҳамаи хонаҳо ҳастанд дар Тоҷикистон. ин хӯра ҳаст, духтаро, қурут, сумалак, хеле ки дар видеои гузашта нишон додам барои шумо. Ин ҳамаи маҳсулотҳое ки ҳаст ки шумо наметавонед аз ягон ҷо харидорӣ намекунед, дар хонаи ҳама ҳаст ҳамин чизҳо. Шумо метавонед ки бо ҳамин чизҳоям бизнеси худатонро сар кунед. 1 килои хӯра дар Россия 1500 то 1800 2000 баям ҳаст, духтаро. Шумо метавонед ки бо ҳамин маҳсулотҳоям кори худатонро сар кунед. ҳоли шогирдҳои ман ҳастанд дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, зелин сушит карда мефурӯшанд, фрукти сухофрукти мефурӯшанд, простин подидяльник духта мефурӯшанд, парда духта мефурӯшанд. агар ки нияти кор карданатон бошад, духтаро, ҳама кор ба ки даст кардед, худованд аз ҳама кор ризқатонро метиҳад. фақат ки бояд ният кунед, ҳаракат кунед ки мақсади кор мекардагитон бошад, духтаро. марҳамат, ба курси ман номнавис кунед, духтаро. тарси кор кардана ёд метиҳам. инсоне ки нияти кор карда пул ёфтан дорад, аз ҳама роҳ пулаша меёвад. ҳоли ман як группи корӣ дорам ки дар он ҷо занҳои озарбойҷонӣ ҳастанд, доғистониҳо ҳастанд, қирғизу қазоқу тамоми давлатҳо ҳастанд. анаваҳо баҳор ба ҳар хел салони закруткаҳо карда мефурӯшанд. аз жика ҳастми, то салённе ҳастми, мариновне ҳастми, тушонка ҳастми, қази ҳастми, ҳама чиза карда мефурӯшанд. агар шумоям агар нияти пул кор карданатон бошад, агар духтаро, вақте ки роҳи корро ёд гирифтед, шумо ҳам метавонед ки ҳозир Валбрес хеле возможности бисёр дода истода аз мана Тоҷикистон баям кушода мешад. ин хеле беҳтар аст, асосан барои занҳо. шумо метавонед ки ҳама чиза аз бо тариқи ҳамин Валбрес дига давлатҳо фурӯхта.